иди матбуоти тоҷик ки ҳар сол 11 март таҷлил мешавад, имсол на бо нишасти якҷояи журналистону намояндагони мақомот ва натиҷагирӣ аз кори расонаҳо, балки изҳороти ҷудогонаи хабарнигорон дар шабакаҳои иҷтимоӣ оғоз ёфт. Абдуазими Абдуваҳоб, хабарнигори тоҷик, дар саҳифааш дар фейсбук навишт: мегӯянд дар кишварҳои демократӣ президент кишварро 4 сол идора мекунад ва ҳукмронии матбуоти озод беинтиҳост, аммо дар кишвари мо нафаси матбуоти озодро гулугир карданд. Имсол иди матбуот ба рӯзи якшанбе рост омад ва мақомот гуфтанд маҷлиси идона 12 март баргузор хоҳад шуд, аммо рӯзи шанбе иттиҳоди журналистони Тоҷикистон ба чанде аз сардабирони нашрияҳо медали 100-солагии матбуотро тақдим кард ва аз он пештар маҷлиси намояндагон низ нишасте баргузор намуд. Шукурҷон Зуҳуров, раиси маҷлиси намояндагон, дар нишаст аз хабарнигорон хост, ки фаъолу боҷуръат бошанд ва дар инъикоси мавзӯъҳои муҳим саҳм бигиранд. Ӯ гуфт, рӯзноманигорон дар навиштани масъалаҳо набояд тарсанд ва аз ҳеҷ ҷониби таҳти фишор қарор нахоҳанд гирифт. Баъзе расонаҳое ҳастанд, ки як хабар пайдо мекунанд ва рӯи он сарлавҳаи ҳангоматалабона гузошта фикр мекунанд коре барои ҷомеа карданд. Имрӯз дар ҷомеа камбудиҳо беҳад зиёд аст. Бубинед, ҳадди миёнаи навақа 272 сомонӣ аст ва бознишаста танҳо метавонад бо ин маблағ ба ҷои кораш раваду баргардад. Ришваситонӣ аз масъалаҳои муҳими дигари ҷомеа аст. Инъикоси ин ҳама аз журналистҳо ҷуръат мехоҳад, афзуд ӯ. Адолати Мирзо, сардабири ҳафтаномаи миллат, дар ин нишаст пешниҳод кард, ки маҷлиси намояндагон масъалаи аз андоз озод кардани матбуотро дар миён бигзорад. Хуршеди Аттаулло, сардабири ҳафтаномаи Фараж, низ аз ин пешниҳод ҷонибдорӣ кард. Матбуоти Тоҷикистон даврони мушкилеро паси сар мекунад. Созмонҳои байналмилалии муҳаққиқи озодии баён мегӯянд, дар Тоҷикистон баъди як қатор таҳаввулоти сиёсии назири интихоботи парлумонии моҳи марти соли 2015, ошуби Ҳоҷи Ҳалим ва мамнунияти ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон фазо тағйир ёфт. Дар соли 2016 бо сабабҳои мухталиф ҳаддиақал 4 нашрия, аз ҷумла 2 расонаи Мунтақид, баста шуд ва бархи журналистон гуфтанд дигар дар фазои маҳдудшавии озодиҳои сиёсиву касбӣ ва ҳам дахолати сохторҳои давлатӣ кори худро озодона пеш бурда наметавонанд. То замони касби истиқлоли Тоҷикистон, рӯзноманигорони кишвар 5 май рӯзи нашри рӯзномаи Правда, нашрияи асосии ҳизби коммунистии шӯравии пешинро чун иди касбии худ таҷлил мекарданд. Дар соли 1994 бо пешниҳоди равшанфикрони Тоҷикистон рӯзи матбуоти тоҷик 11 март муқаррар шуд. Ин сана аз чоби нахустин шумораи нашрияи тоҷикии Бухорои Шариф гирифта шудааст.